Люрсо чиш хубай ки ғайбат намекунанд. ҳозир баъди ҳамон видеои ман одамо девона чидесиянд. Так в основном ҳама одамое ки дӯст медоранд ғайбат кинина. Вроде намоз мехонанд, 5 вақт намозашона мехонанд, неки ай ғайбат чун намемона. Фалонча фалон чӣ харид, фалонча фалон кора кард, духтари фалонӣ кати фалонӣ гашт. Айба намедонад, худо намезанаш. намоз мехонанд, фалон ҳамсоя киртай фалон кард, хелӣ кард, вайш мошин гирифт хона. Намоз мехонен, я бисмилло бигӯен. Урусо на самом деле ая хеле шумода бо хубтарам. Барои чӣ? Фақат дар фикри зиндагишона вақтшона беҳуда тратид намекунанд. Ман як бор дига такрор мекунам. Вақт ҳама қиматтарин чизе. Вақтона эҳтиёт кунед ва вақтона савсата тратид накунед. Дар таи комментариҳо асаботона вайрон накунед. Ака занакура фаҳмида меша уно ғайбат накунанд, уно гап назананд, не мебаранд уно. Хай мардаго шумо камтар худотона бидорен. фикри пешравитон накунед, фикри развитиятон накунед. Мебинед то мардакорам дар таи комментариҳо